Салом ба ҳама боз як airdrop барои пул коркунӣ дар телефон силка барои airdrop дар поёни видео мешавад. Telegram бот мо намекушем, дар инҷа мо ҳар 24 соат пас пул кор мекунем ва ин ҷоҳози ма 57600 танга коркардагиам. Клайма зер мекунам ва ҳамин тангои коркардагима мегирам. Озу баланси ма 979 танга ва ина баланси ма 1037 танга шид. Start farming зер мекунем, худаш бо кор кардан мегирад, бо то вақте ки пур шид бо медуроем ҳамин хел тангоамона ҷамъ кардан мегирем. Ва ина майнинг рафтеса худаш нишон додеса ки ба таври автоматӣ баланси мо чанд қадар танга кор кардеса. Ждат мекунем ки ҳамин пур шид ва бо метавонем тангоамона бигирем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ ирна зер мекунем ва дар ҷайна болода нишон додеса ки мо подписатсия мекунем, танга кор мекунем ва истар меорем, подписатсия мекунем дар Telegram 90 танга кор мекунем. Поёнтар меоем ва инҷа бо дигар заданиҳо ҳастай, заданиҳои YouTube ҳастай, метавонем заданиҳои YouTube иҷро кунем ва танга кор кунем. Ва ина задани YouTube мо медурем, тамошо мекунем ва инҷа нархаш нишон дага ки 250 танга кор мекунем. Социала интихоб мекунем ва заданиҳои социални сето ҳастай. Дар инҷа заданиҳои TikTok ҳастай, Twitter ҳастай, Instagram, Facebook ва дигар социални сето заданиҳоишон дар ҳаминҷа ҳастай. Метавонед заданиҳоро иҷро кунед ва пул кор кунед. Академияро интихоб мекунем ва дар инҷа мебинем чӣ намуди заданиҳо ҳастай ки метавонем дар инҷаро пул кор кунем. Ва ина поёнтар меоем, дар инҷа ҳам заданиҳои YouTube ҳастай, заданиҳои YouTube иҷро мекунем. Ҳар як заданиша иҷро ки кардем 250 танга кор мекунем. Ва ина заданиҳо бисёра метавонад ҳамаи ҳамин заданиҳоро иҷро кунем ва пул кор кунем. Френсия интихоб мекунем ва дар инҷа мебинем ки чӣ тарзи пулкоркунӣ ҳастай. Камтар истарш меорем. Агар ба силкаи мо 10 кас регистратсия кунад, мо 200 танга кор мекунем. Агар ба силкаи мо 100 кас регистратсия кунад, мо 10000 танга кор мекунем. Агар ба силкаи мо 50 кас регистратсия кунад, мо 3000 танга кор мекунем. Агар ба силкаи мо 25 кас регистратсия кунад, 1000 танга кор мекунем. Агар ба силкаи мо 1 кас регистратсия кунад, мо 60 танга кор мекунем. Барое ки мо силкамона копировать кунем, френса зер мекунем. ва инвай френа зер мекунем, ҳамҷа силкамона копировать мекунем, дӯстонмон роӣ мекунем. Ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кунад, плюс бо 10% дига кор мекунем, плюс 2.5% проценти пулкоркунии мо зиёд мешавад. Барое ки мо пуломона гирифта битонем, валета зер мекунем ва дар инҷа мо кашлогмона пайваст мекунем. Барои кашлогмона пайваст кардан, Connect валета зер мекунем. Дар инҷа моро нишон додисае ки кадом кашлокҳоро шумо мехоҳем пайваст кунед ва инҷа чанд намуди кашлокҳо ҳастай. Мебинед кадомеш ки шумо дар кора ҳамуша интихоб мекунед. На Open Wallet in Telegram. Агар шумо кашлоктон дар Telegram бошад, метавонед бо воситаи Telegram пайваст кунед. Ва инҷа Tonkeeper, My Ton Wallet ва инҷа чанд намуди кашлокҳо ҳастай. Ма Tonkeeper интихоб мекунам, бо воситаи Tonkeeper кашлокма пайваст мекунам. Дар инҷа моро иҷозатномаи кашлока пурсидесай, подключить кашлока зер мекунем. Готова навист кашлоки мо подключит шидак ва вақте ки листинг сар шид, мо метавонем пулмоно бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.